ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза як навор фақат сечкаҳоро мондаги мухлисои сечка дастгирӣ кардем. Дар канал подписатсия кунед, дар видео навор лайкҳоро бинед ва дар комментария сечка бинависед. Як навор дига навори сечкаҳоро пагаҳ иншаллоҳ мемонем. мухлисои Camry D дар комментария Camry D бинависед. навори Camry-ҳоро ҳам мемонем. Ку бинем комментария мухлисои сечка бисура ё ай Camry D. марҳамат бинависед дар комментария, мо ҳам навора мемонем. мо ду навор тайёр кардагем. навори сечкаҳо ва Camry ду навора мухлисои кадомаш бисёр бироя, ҳамун навора якм мемонем пага. агар сечка мухлисош бисёр бироя, навори сечкаро мемонем. комментарияда бинависед мухлисои сечка ва Camry D бинависед. кадоме ки бисёртар бирояд, ҳамушро якм мемонем. ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои рӯи экрандагӣ дар WhatsApp ё имои мо сурат ва маълумот чароқ мекунем. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. якм мошинаи фурӯшии мо бардорон Mercedes-Benz S-класс мебошад ки соли бариш 1998, объеми мотор 2.0, сӯзиш вориш бензин газ. коробка передачаш механикаи ва дар ҳамҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ ва расход надорад. солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин беҳтаринай ҳолаташ 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, ягон расход надорад. мошин ҳолаташ беҳтаринай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 60,000 сомонӣ гуфтааст ки бо камтар савдоям мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардорон мошини беҳтаринай, касе бигира фоида мена, раҳматам мега. мошин солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия ҳаст, ҳамаш 100%. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. дар рақамҳо WhatsApp ҳам аст, дар ҳамин рақамҳои рӯи экрандагӣ WhatsApp ҳам аст. марҳамат занг бизанед, бихаринша. ҳами қати ҳами дору саргардон ва ҳами дору мара демона када қати ҳами Клинтон ме бародару нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонагӣ калон газ ва дар бораи ҳами вируса мекиша. ҳақиқатан ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инеми қилпа сабчи охирсан шин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар гӯш кунед. матра дига тору намекунам. ва барои ту дору овардум макон маҷнун меган ира барои простатит хунукӣ, барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез мерем, беҳад дору хуба. яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес мегам. ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди камтарак ҳами куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ка результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини авватии мо бардорон Mercedes-Benz S-класс мебошад ки соли бариш 2000, объеми мотор 2.0, сӯзиш вориш бензин. коробка передачаш автоматаи ва дар ҳамҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ ва расход надорад. солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. ҳолати мошин беҳтаринай. мошин нахаду фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 70,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видео навор лайкҳоро бинед ва дар комментария ҳатман мошина мехостед ки тон номшо бинависед. мо ҳамон наводи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. мухлисои сечка дастгирӣ кунед, дар видео навор лайкҳоро биҷахед ва дар канал подписатсия кунед. дар комментария сечка бинависа. агар 10 нафар сечка бинависа, пагоҳ як навор дига сечкаҳоро мемонем. навори дароз, як 10 мошини сечкаро мақсад дар ҳамон наворро мемонем. дастгирӣ кунед. кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё WhatsApp мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. видеоро поделитсия кунед, дар имо WhatsApp дастгирӣ кунед. бардоро дар канал ҳатман подписатсия кунед, то ки аввалин шуда аз видеои нави мо бохабар шавед. марҳамат мухлисои сечка дар комментария сечка бинависед. пагаҳ якм навори сечкаҳоро мемонем. агар бисёртар мухлисои сечка бироя ва агар мухлисои Camry бироя, якм Camry-ҳоро мемонем. мо ду навора уже тайёр кардагем. фақат шумо дар комментария номша бинависед. кадомаш ки бисёртар бирояд, ҳамушро якм мемонем. марҳамат дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видео навор лайкҳоро бинед ва дар комментария ҳатман сечка ё Camry яъне ки бинависед. мо иншаллоҳ пагаҳ ҳамушро мемонем. якм.